шарҳи пурраи хабарҳо. 10 декабри соли равон соати 9 дар шаҳри Душанбе ҷаласаи якҷояи чоруми Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 9 декабри соли 2020 аз соати 8 то соати 17 ва 10 декабри соли 2020 аз соати 7 то соати 8 дар ошёнаи якуми бинои Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷраи 1 ба қайд гирифта мешаванд. 7 декабр таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода ҷаласаи шӯрои Маҷлиси намояндагон баргузор гардид. Тибқи иттилои котиби матбуоти Маҷлиси намояндагон Муҳаммад Атто Султонов дар ҷаласа лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб ва шароити дар ҳабс нигоҳ доштани гумонбаршуда, айбдоршаванда ва судшаванда ва дар бораи ташкили гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкории Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Мисри Араб мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни баромади раиси кумитаи Маҷлиси намояндагон оид ба масъалаҳои қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсон Эмомалӣ Насриддинзода таъкид гардид ки лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади татбиқи муқаррароти консепсияи сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2028 ва амалисозии барномаи ислоҳоти судӣ ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мукаммалсозии қонунгузории мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мутобиқгардонии ин самт бо меъёрҳои байналмилалии эътироф намудаи Тоҷикистон омода гардидааст. дар асоси ин тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ду моддаи нав, яъне моддаи 35.2 ва 77.1 илова карда мешаванд. дар ҷаласаи шӯро ҳамчунин таъкид карда шуд ки бо мақсади густариши робитаҳои дуҷониба байни Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Мисри Араб гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкории Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Мисри Араб дар ҳайати 5 нафар вакилони Маҷлиси намояндагон ташкил карда шуд. то аввали моҳи ноябр дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилояти Суғд саршумори чорвои калон ба 667,1000 сар, чорвои майда 1,6 миллион сар, парранда 5 миллион сар ва асп 8472 сар расонида шуд ки дар муқоиса нисбат ба нишондиҳандаи ҳамин давраи соли 2019 мутаносибан чорвои калон 5,800 сар, моли майда 16000 сар, парранда 1,2 миллион сар ва асп 77 сар зиёд гардидааст. дар ин бора хабарнигори агентии Ховар бо истинод ба маркази матбуоти вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. барои амалигардонии рушди устувори соҳаи чорводорӣ ва мусоидат намудан дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазири ватанӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи маҷмуавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 қабул гардид ки он ба рушди минбаъдаи соҳаи чорводорӣ, баландбардоштани маҳсулнокӣ, зиёд намудани саршумор ва истеҳсоли маҳсулот, таъмини аҳолӣ бо гӯшту шир ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ворид-ивазкунанда мусоидат менамояд. дар вилоят ҷиҳати таъмини иҷрои барномаи маҷмуавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 бунёд ва барқароркунии фермаҳои чорвопарварӣ, корхонаҳои паррандапарварӣ, ташкили ҳавзҳои моҳипарварӣ, инчунин рушди соҳаҳои занбури асалпарварию қутозпарварӣ мунтазам тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ дар вилоят давоми 10 моҳи соли равон зиёдшавии саршумори чорвою парранда ва истеҳсоли маҳсулоти соҳаи чорвопарварӣ бар зиёд таъмин карда шуд. дар ин давра аз ҳисоби соҳаи чорводорӣ 38,7000 тонна гӯшт, 209,6000 тонна шир, зиёда аз 487,7 миллион дона тухм, 1546,4 тонна пашм, 1388 тонна асал ва 524 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол гардид ки нисбат ба нишондиҳандаҳои ҳамин давраи соли гузашта мутаносибан гӯшт 5388 тонна, шир 3495 тонна, тухм 146,7 миллион дона, пашм 33 тонна, асал 19 тонна ва гӯшти моҳӣ 327 тонна зиёд мебошад.